техника ва суръати хуб ҳамчунин маҳорати баланди футболбозӣ сабаб гардид ки ба ҷавони тоҷик Камол Ғафуров дастҳои футболи амрикоӣ таваҷҷӯҳ зӯҳр намоянд. Ӯ 17 сола буд ки ба штати Миннесотаи амрико омад, аммо ба футбол аз хурдӣ дилбастагӣ дошт ва машқу тамринро ҳам дар душанбе шурӯъ карда буд. Амрико барои Камол дари дигареро боз намуд. бозӣ дар дастаи футболи Босна барои Камол тамрини иловагист, зеро ин ҷо онҳое ҷамъ омаданд ки ба футбол дар лаҳзаҳои фориғ аз кор ва барои ҳифзи саломатии худ шуғл меварзанд. Дар дастаи Меплбруки Миннесота, ки иборат аз варзишгарони касбист, Камол бозиро бо фарорасии фасли гармо оғоз мекунад. муваффақияти ояндаи ӯ низ маҳз аз ҳамин даста вобаста аст. аввал аз дастаҳои худ бозӣ кардам. пас аз 2 сол сармураббии дастаи Меплбруки Миннесота маро ба командаи худ даъват намуд. шомилшавӣ ба ин гуна дастаҳои хурд ҳам дар аввал осон набуд. онҳое ба бозӣ роҳ дода мешуданд ки тактикаи хосу маҳорати фарқкунанда доштанд. рақобати сахту шикасти пай дар пай аз дастаи рақиб сармураббиро водор намуд ки Камолро ба тими худ даъват кунад. ӯ аввал дар дастаи дигар ба муқобили дастаи мо бозӣ мекард. Камол дар он даста бозигари асосӣ буд ва барои мо мушкилоти зиёде пеш меовард. мо бозии хуби Камолро дида ӯро ба тими худ даъват намудем ва ӯ ҳам розӣ шуд, зеро дастаи мо як зина болотар буд. ҳоло ӯ дар дастаи Босна яке аз бозигарони асосӣ аст. Камол дар воқеъ истеъдоди худодод дорад ва ман бозиеро ёд надорам ки ба дарвозаи ҳариф 2 гол назада бошад. JD соли панҷум аст ки ҳамроҳ бо Камол бозӣ мекунад. ба дӯстии онҳо низ маҳз шавқу рағбати беандозаи ҳарду ба футбол сабаб гаштааст. ҳоло агарчи ҳар яке шомили дастҳои худ ҳастанд, аммо машқу тамрин онҳоро зуд ба ҳам меорад. 5 сол қабл вақте ман бозиро дар дастаи Плимус шурӯъ кардам, Камол худро ҳамчун яке аз бозигарони беҳтарини ин даста муаррифӣ менамуд. ман аз бозии ӯ ҳамеша ба ваҷд меомадам. ӯ техника ва суръати хеле хуб дорад ва дар сину соли худ маҳорати олиро соҳиб аст. махсусан дар чанд соли ахир ӯ дар воқеъ аз як бозигари хуби наврас то ба футболбози воқеан хуб миёни калонсолон ба камол расид. дар фасли тобистон мо дар лигаи мардон бозӣ мекунем ва ӯ дар рафти бозӣ худро хеле роҳат эҳсос карда бо тактикаи хос аз дигарон фарқкунанда аст. ӯ дар ҳар бозӣ сахт заҳмат мекашад ва саъй мекунад ки қадаме ба пеш гузорад. Камол Ғафуров мегӯяд, барои футболбози хуб машқу тамрини пайваста махсусан аз давраи хурдсолӣ муҳим аст. аз ин хотир ӯ таваҷҷӯҳ ба тарбияи футболбозонро аз кӯдакӣ зарур медонад. Камол дар ин самт аз ҳами волидонаш ёдовар мешавад. барои футболбоз шудани ман заҳмати падару модарам бисёр калон аст, чунки онҳо дар кӯдакӣ маро доим ба тамрин равон мекарданд. ман аз онҳо бисёр миннатдорам. бозӣ дар дастаҳои футболи штати Миннесота барои роҳ ёфтани Камол Ғафуров ба майдонҳои бузургтар кӯмак мекунад, вале ӯро лозим меояд ки барои расидан ба зинаҳои баландтар аз худ маҳорати бештаре нишон диҳад. Камол ки ҳоло 22 сол дорад, ояндаи худро ба футбол марбут медонад. аз ин рӯ ҳама талошаш ба он равона шудааст ки дар кӯтоҳтарин муддат ба майдонҳои футболи умумии амрикоӣ роҳ ёбад.